ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 21 июни соли 2023 мебошад ва ман мувофиқи талаби хоҳишмандон аъзоини гурӯҳ гузарондани пайванди буғумпайванд дар ангурро ба шумо нишон медиҳам, ки ҳозир айни вақташ аст. ба якчанд савол ҷавоб медиҳам. Кадом вақт кардани баргпайванд аст? аз ҳамин рӯз сар карда метавонед то моҳи сентябр баргпайванд кунед. ҳозир кунед, болашро мебуред, кушода мешавад. охир августу сентябр кардед, кундаро намебуред, ҳамхел баргпайванд мекунед, месяд кушода намешавад. соли дигар болашро мебуред, кушода мешавад, меравад. яъне ки ҳозир вақти баргпайванд кунед. шурӯъ мекунем ба баргпайванд кардан. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ин навдае аст ки ба мо дар кор. навди ба мо дар кор. агар пайванди шумо, ана ин пайванди мехостагии шумо дар бехаш ҳамин гӯши мушбори майда майдача барг буромадагӣ бошад, ва беҳтар аст, бо пайвандаш тезтар мегирад. анаку мекунем пайванд. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мана ин ду намуд пайвандро дар ҳамин ҷо ман ба шумо нишон медиҳам. чули тагро барои пайванд тайёр мекунем. бинед, як барг мемонему, болоашро мебурем. як барг мондем барои он ки обро кашаду пайванди моро сабзонад. мегузарем ба пайванди аввал. пайванди аввалро мо дар ана ҳаминҷа мекунем. барои пайванд кардан якта кисача мекунем. ин кисача шуд. кисача кардем. аз ин ҷо буғумро ананхел мегирем. буғумро тагаш калтатар омад. дигарашро мегирем. оста биёрам. инаш нағз омад. мана буғумро гирифтем. қисми поинаашро камтарак трошем, агар нақстар мешавад хел ранит кунем, захмдор кунем. барои чӣ гӯям? барои ки ҳамин захмдор дар поён медрояд. дар поён кисачада кисачааму майда так кардем. ҳоли анамо хушрук карда мондем. клёнкаро мегирем. аз қисми поёнӣ сар мекунем. ба тарафи боло клёнка мепечонем. ана анхел. ин клёнкаи шакар аст. мо кулула карда буридем. трубка карда буридем ва анхел мепечонем. клёнкаи мо нарасид, боз як клёнкаи дигарро мегирем. давом медиҳем. ҳаракат кунед, клёнкаи шумо бақувваттар бошад. клёнкаи ман бақувваттар набуд. мана ва дар охир гирeh мекунем.
пайванди мо тайёр шуд. худо хоҳад ман инро натиҷаашро ба шумо баъд аз 10 рӯз нишон медиҳам. дуюм пайванд пайвандро мо дар ана ҳаминҷа мекунем. ин буғумо 15 мо ҳамин токро аз то нисфаш меравем. рафтем. баъд аз ин пайвандӣ мегирем. инашам нукашро тез мекунем. дидед хел мебурем ва баъд ҳаминҷо ҷой мекунем. ин пайвандро ман якум бор карда истодам. ҳамин рӯз дар интернет ёд гирифтам. худо хоҳад инашро ҳам ёд мегирем. бояд ки ҷиқад ҳамин пайванди моро дар кунда дар танаи вай ҷиқад ки ғизо биёяд. мана дуюм пайванди мо ҳам тамом шуд. лекин шумо ҳаракат кунед ки клёнкаро бисёр тар кунед. ман ҳозир клёнкашро боз аз болаш боз бисёр мекунам. мана ин пайвандам буд. ин пайванд буд. баъд аз 10-15 рӯз ман ҳаминҳоро ба шумо нишон медиҳам ки ҳаминҳо амал карданд ё не. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғбошедоли исто. ҳамдиёрони азиз, ҳозир бо як ҳамон пайванди искана пайвандашро нишон диҳам ба шумо. мо ҳам хел мегирем. хеле ки тез кардем ваяшро, инашро ҳам тез мекунем. ин дарахтамро мебурем. аз мобайнаш мечоконем. ва пайвандамонро инҷо ҷой мекунем. қайд карда ҳастам ки як тарафи пӯст баробар шуд. ин тараф ҳам инҷодам як тарафи пӯст баробар буд. ин тараф ҳам пӯст ба пӯст баробар буд. ин болонгии мо борик, инаш ғафстар, лекин пӯстро бинед ки ман ҳамин як тарафаш мана ман чиликам қатамқа мекунам. мана пӯст ба пӯст баробар. ин тарафаш баробар не. ҳанакун меҷиқим мебандем. ҳамдиёрони азиз, ин бареда рафта истодааст ва ман маъқул нест. ман силикон мегирам. надарад. ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман ки пайванда мекунам. пайвандро када тамом кардем. бо худ ҳамин скотчи пайвандкунӣ надорам. барои ҳавай
профессионали клиенткон тамошогӣ. Ҳамдурон азиз, бо як чизе ка нишон медиҳам. Агар шумо боло ҳақи ҳамин пайвандро бо салафан ҳамхе як тобонда монед, боз беҳтар мешавад, чунки нуги пайванд тез хушк намешавад. нугаш тез хушк намешавад ва фойзнокии часпоишаш баландтар мешавад. ҳамдиёрони азиз, ина шуам ҳоли нукашро мепечонам. ман инҷа ду буғум мондам. шумо як буғумам монед мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд буғум пайванди ангур, искана пайванд, буғум пайванд ва боз як тарзи нави пайванде ки ман имрӯз аз ютуб тамошо кардам ва мо тамошо мекунем, мебинем ки ҳамин пайвандҳои мо чӣ хел мешавад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. ба шумо барори кор.